Кадоме доллари кӯҳна дорем, доллари кӯҳна мебиёрем қатитон. Ай ҳама ҷои ҳами территорияи Масҷидул Ҳарам, территорияи Маккада ягона банке, ки доллари кӯҳнара принимать мекунад, пули бисёр метатон, ҳами банка. На дар ягон роҳбаладотон майда кунен долларотона, на дар ягон ка биёрен, дар инҷа зиёдтӣ майда мекунен, пули зиёд қати. Агар дигар ҷода 10-15 риёл кам ҳисоб мекунанд доллари кӯҳнара. Дар ҳами Макка ҳами хелай: доллари нава 3,74 мегиранд, доллари кӯҳнара камтар ҳисоб мекунанд, 3,60 ҳисоб мекунанд. Ҳами хелайда, хулоса, кам ҳисоб мекунанд барои пултон потерять нашидан. Мисол, баъзе одамо 1000 доллар майда мекунанд, мебиёед, ҳаминҷа майда мекунӣ, 1,5 ҳазор риёли дига дар фоидат мемона. Ӯ қадуре нест. Ина масҷиди ҷин, инҷа масҷиди ҷина, ина чиай, стоянкаи автобусои Ғаза мегӯянд, ина ҳамун стоянкай, уна Масҷидул Ҳарам. Ҳамин дрин иними пари Масҷидул Ҳарам да як минута мебиёй, ӯ қадур нест. Пиёда як дамак да мебиёен, инҷа пултона майда мекунем, мезанем, мерем. Мақсад инҷа банк барои пул майда. Ассалому алайкум, ҳоҷиёи муҳтарам, созен, хубен?